ҳосили ҷамъи ду адад ба 12 ва ҳосили фарқини ду адад ба 2 баробар аст. ҳосили зарби онҳоро ёбед. яъне савол дар бораи системаи модулиҳо ду рақам дорем, ду адад дорем, намедонем, лекин маълумотро доштааст. чӣ маълумот? ду ададшон ҷамъашон а ҷамъи б баробари 12 аст. ва боз мегӯяд ки фарқи ин ду адад а минус б ба 2 баробар мешавад. ва аз инҷо а б-ро ёфта ба ман а зарби б-ро ёбед мегӯяд. яъне чӣ кор мекунем? яъне системаи модули он қадар душвор мушкил нест. ҳар душро ҷамъ кунем. ягон коэффициентҳои ҳам надоранд. ҷамъ карданашон ҳам осон мешавад. чӣ кор мекунем? ҷамъ мекунем ҳарду ифодаро. вақте ки ҳарду ифодаро ҷамъ мекунем, бо ихтисор мешавад, дар инҷо 2а мемонад, чунки плюс минуси б якдигарро ихтисор мекунад. ва ин 12 ҷамъи дуам 14 мешавад. аз инҷо чӣ маълум мешавад? а баробари 7 мешавад. кадом модуле ки хоҳем дар онҷо 7ро монда б-ро меёбем. кадомаш ба шумо осонтар бошад, ҳамонро истифода барем. биёем ба якум монем. чӣ мегӯяд? 7 ҷамъи б баробари 12 аст. аз инҷо б ки албатта ки осон аст ба 5 баробар мешавад. ва дар охир мепурсад ки а зарби б ба чӣ баробар аст? яъне 7 зарби 5 ба чӣ баробар мешавад? албатта ки 35. ва ҷавоби мо д мешавад.